Салом, дӯстон, хуш омадед ба канали ман. Имрӯз хостам камтар распродажа видео кунам. Дар аввал хостам камтар дар бораи бор заказ кунӣ, бори чӣ хел қабул куниш камтар маълумот диҳам. Бо камтар тӯй рафта будем, тӯи суннатӣ ба камтар навор гирифтам. Рости гап, то охиршо гирифта натонам, марҳамат. Хай, камтар заготовкаҳои мо тайёр кардагӣ тамошо кунед. Ман бошам дар бораи, яъне, бор заказ кунӣ барои шумо маълумот медиҳам. Бисёр занҳо барои ман занг мезананд барои кор кардан, масалан, хе савдо кардан, бор фурӯхтан, хонанда мешинем, мекунам, мо мехоҳем хе савдо кунем, кор кунем, чӣ хел бор гирем, чӣ хел кунем, гуфта бисёр савол медиҳанд. Рости гап, як духтар ҳастиян, тоҷики худмон, посредник кор мекунанд, Фарангиз, аз шаҳри Исфара иноя. Лекин 100% борои шумо заказ кардем метиҳанд. А куҷо бошад, Турсия, Бишкек, Ӯзбекистон, ҳама ҷо бор заказ мекунанд. Барои он ки ин одам чаққа шуд, ҳамин кор ки заниматься мекунанд. Боре ки шумо маъқул мекунед, ин одам суратҳошо шумо бироя мекунанд, маъқул мекунед, ҳамаша нарху навоша мегӯянд, ҳамин ҳамаш нархи оптом менамонҷа. Баъд шумо выбор мекунед, пулошо месупуред, ҳамин карго кадом шаҳранда бошед, фураки роя мекунанд, ҳамон ҷое ки бора гирифтагӣ ҷо то рафта боротон даромаданиша, яъне, отвечать мекунад, ки борои шумо дар ҳақиқат, яъне, омода медарод. Рости гап, бори мана ҳамин духтар заказ карда метиҳад. Барои он ки ман вақтам не, ки ҳар як боре шинам, выбор кунам, ин бор тавла карда, бор выбор кунем, рости гап, як рӯз, 2 рӯз вақт мегузарад. Барои ҳамин духтар ман ба бисёр ёрдам мекунад. Масалан, ҳаққи кориш ҳамон ҳисоби, яъне, бор заказ карда доданаш тамоман бисёр не. Рости гап, ҳамин 40 0, 50 0 бор заказ кунед, 4000, 5000, 6000, хай, нарху навои ҳамон бор заказ кардагиш, яъне, контракт мебандад ку, ҳамин шумо ки договор мекунад, баъд боратона заказ карда, яъне, метиҳад. Чӣ хел либос бошад, либоси мардона, занона, обувь, хай, либосҳои чӣ хел гӯям, сатро намудаш кати, тамоми чиз, яъне, заказ карда метиҳад. Яъне, дилпурӣ, духтари тоҷики худомо диломо пур бемалол заказ мекунем. Барои он ки, хай, метавонед Турсия ягон посредник ёвед, оё бовар мекунед, ми ки борам омода медарод, ми неми. Барои ҳамин ин духтар духтари, яъне, боваринок, метавонед бемалол боротона заказ кунед. Номерош мана болои экран, духтаро. Аввал, яъне, шавротон ки маслиҳат кунед. Одамо ки савдо мекардагӣ, бори кам сар кунед. Одамо ки савдо мекардагӣ, аввал шавротон ки маслиҳат кунед, баъд мана, яъне, занг зада, яъне, вай бори заказ мекардагитонро пурсед. Масалан, ин духтарам сета бачи майдашон ҳай, хайку, беҳуда ҳар пурсидану вай ку, мана, вай не, шарт не. Одаме ки ҳаққони кор кардан хоҳанд, мана, марҳамат, номершома занг зананд. Чӣ хел намуд либос бошад, аз сатра сар мекунед, ми сатрои арзон, а либосҳои камтар қимат, а либосҳои арзон, чӣ хел хоҳед, то чанд пуле ки гӯед, яъне, заказ карда метиҳанд. Масалан, бори Бишкек тамоми шаҳр ба фура ҳай, карго, ҳамун карго ки роя мекунанд, муддати 10 рӯз, 15 рӯз, 8 рӯз, 6 рӯз ба рафта мерасад, яъне, боро. Барои ҳамин бехавотир, дилпурӣ метавонед, яъне, бор заказ карда, кадом шаҳранда бошед, савдо кунед. Мо тамоман, яъне, зид нестем. Барои он ки занҳое ки хонанда мешинанд, камтар, яъне, зиндагиашон пеш равад, моям хурсанд. Барои ҳамин, духтаро, ки ба чӣ хел бор даркор бошад бо нархи оптом, мана ҳамин номерои духтар рӯи экран ба. Духтари тоҷик, забони тоҷики худомоги бемалол гап мезанед, боротона маъқул мекунед, яъне, заказ мекунед, мана, шаҳратон ба, яъне, карго ки, фура ки, самолёт ки аз Турсия бемалол, яъне, боротона то омадаша отвечать карда, бороя мегиред. Духтаро, мана, марҳамат, яъне, бо як кори осон барои шумо. Мо сар мекунем аз либосҳои распродажа, духтаро. Анамин ду дона, анамин цветаш монд, духтаро, 500 рубли. Беҳади материалаш нағз, ангорка. Рости гап, борои ман як дона, ду дона, се дона монад, ман распродажа мекунам. Барои он ки ман хонанда савдо мекунам, ҷои ман тангӣ мекунад, бояд ман фурӯшаму бо, хай, борои нав омодосигӣ раҳбая, хай, ҷо тайёр кунам. Барои ҳамин, духтаро, як дон, ду дон, се дон монад, ман распродажа мекунам. Бехай, духтароям хурсанд мешаванд, ки, хай, бисёриҳо распродажаам пайдо мешаванд. Ин, хай, зиндагӣ ҳар хел, баъзеҳо мехоҳанд, хай, арзонтар бигиранд, хай, баъзеҳо мехоҳанд, мегиранд. Барои ҳамин, мана, духтаро, марҳамат, распродажаҳо нархош беҳад арзон кунем, 300 рубл, 400 рубли арзон кунем. Доставка тамоми шаҳрба ҳаст, духтаро, бемалол равон мекунем. Мо дар шаҳри Новосибирск. Ҳамин либосҳое ки ангорка, инҳо меҷӯйбод, гармака, ки хушрӯя шута шута мепӯшед. Нигоҳ кунед, чӣ материалаш нағз. Ё пат намезанад. 50 то 60 размер ай, духтаро. Қадашам дарозакак, аз ону поён анча остинакошам дарозакак, камтар мана разрез чашай. Анами намуду сохташ, духтаро. Ки ба кадом размераш дар кор, номерои ман мана боли экран ба, имо, ватсаби ман, метавонед скриншот кунед, номерои ман ба партои, доставка шаҳратон ба яъне равон мекунем. Мана боли экран ба размерҳои навистагӣ, кадом размер, боли рангҳо ба навистагӣ, кадом размер будагиша, кадом цвет, яъне мана намин, яъне размерҳои ҳамин цветҳо, яъне мондагӣ барои фурӯш. Инҷа ба ҳаст ҳамин спортивныйҳо, духтаро, ду донамон 56, 60, 1100 рубли кардем, 1500 рубли фурӯхта будем. Намихе двойка инҳо қатъи сумкачаш аст, бо инашам яъне двойка, капюшонкадор, даринаш утеплённыйҳо, начёсдор, гармакак. Инаша брюкаш узкийтар, инаш не кушодактар. Анами сохту духту намудаш, духтаро. Доставки мо тамоми шаҳрба ҳаст, бемалол мо яъне доставка мекунем тамоми шаҳрба. Манамхе сумкачаш ҳастим ба набораш ба, яъне костюм қати брюкаш, қати сумкачаш, духтаро, 1100 рубли. 56, яъне 60 размер мондагӣ. Ки ба даркор ҳамин размер, марҳамат, номерои ман болои экран ба, бемалол метавонед имо, ватсаби ман ба нависта рой кунед. Инҷа баъз ҳамихе спортивныйҳои утеплённый, духтаро, инҳои 1200-ӣ фурӯхта будем, 400-ӣ скидка. Мана ҳамин яъне расцветкашай ду намуд, сиёҳ ва кабуд, духтаро, хе гармакак, пешкош замок, қадаш 1,10, дароз как, аз ону поён остинош дароз, хе капюшонкадорӣ, гармакак, тагои курткаба мепошид бемалол, қати мана ва лосинаҳо бошид, гармакаки хушрӯ. Размери сиёш 54-у 60, размери кабуташ яъне 50, 52 ҳаст, духтаро. Ки ба кадом цветаш, кадом размер маъқул, бемалол нависед ватсаби ман ба. Айн расцветкаош аст, инҳо беначос 700 рубли кардем, 1000 рубли буд. Инҳоям яъне сеха расцветкаш аст, инҳо беначос си дарозтар бо вай ба дида, материалаш сахтака, ки яъне скромный, як кушодакак меистад. Инҳо ҳамаш то 60 размер. Хоҳед, канабиша снимать кара мепартоед, нахоҳед, яъне фасон кара мебандед. Хе сохту намуду духташ, материалошо нигоҳ кунед, чӣ материалакҳои хушрӯ, ҳамаш яъне живой видео, ахони худам видео гирифтагӣ. Чокошам хушрӯ духтагӣ, кисеякош калон как, пешаш модный, фасони хушрӯ. Мана ана ҳамин яъне цветашай 56, серый ба нуртар, сиёҳ 54, яъне 60 аст. Розовый бошад, размери 54 мондагӣ, духтаро. Бо инҷа ба ҳаст ана мехел, яъне ду намуд аҳми цветашмон, сиёш буд, адо шуд, кабуд, бордовый. Инҳо 1000 рубли, духтаро, 42, яъне то 50-я. Беҳад материалаш аҷоибот, хушрӯ, шута шута мепошед. Инҳо ангорка мегӯем номаша. Инҳо тамоман бенурам намешавад, паттам намезанад. Инҳо наоборот шояд ки аз нав бо хушрӯ мешавад, барои ин ки материалаш беҳад нағз. Одамои поштагӣ медонанд, ки чӣ хел чиз гармакак. Одамое ки хай кор мекунед дар шаҳрҳои хунук, таги курткаотонба гиред, гармакак, яъне ҳузур карда мепошед. 1000 рубл, духтаро, доставка тамоми шаҳрба ҳаст. Ду намуд аҳми цветашай, бордовый, кабуташ аст. Тамоми шаҳрба яъне мо доставка равон мекунем, доставка 300 рубл тамоми яъне шаҳрба, шаҳрҳои Россия ба Тоҷикистон ба доставкамо нест аст. Аз 42 то 50 ҳамин намудакҳоям мондагӣ. Ба инҷа ба спортивныйҳо, спортивный короткий бо ҳамин дарозакак, ин костюмча дораш, яъне утеплённый дарунаш, 1500 рубли, духтаро, қати брюкаш. Мана хебечи нағзакак, фасонакак. Ин спортивныйам хебе беначос, сафедаш, пешкошам хе модный, кожанкача. Анамин яъне духту сохту намудаш. Ин сафедакаш бошад, брюкчош узкийчи, яъне фасонакак, хебечи тоза. Инҳоям шута шута мепоштагӣ, сабукак, тагои курткаба. Одамо ки қадашон паст ё ки коротким боштагиҳо, марҳамат. Ки ба кадом расцветкаш маъқул, яъне скриншот кара партоед номерои ман ба. Мана нигоҳ кунед, тани моделба чӣ хел истодагӣ. Аҷоибот фасонаки хушрӯа. Размераш боли экран ба 46 то 52 ҳаст, 1500 рубли. Иҳо ҳозир распродажа рафтааст, рости гап. Иҳо аввали баҳор бо аллакай баъди соли нав бо тамоми чиз қимат мешавад. Аллакай Турсия чизошо қимат кард. Ҳама шаҳр аллакай, рости гап, нарху наво тамоман дига шусоз. Мана инҷо ба ҳаст куртаи королевский, ҳамин велюрчаҳои аҷоибот фасонак. Размераш ҳамиҳо якдонагӣ монд. Размери анами хакиш 52-ю, ин фиолетовиш размери 48 мондагӣ, духтаро. Мехем моделаш аҷоибот фасонаки хушрӯ. Духтаракҳои ёшбам бисёр мепурсанд. Масалан, духтаракҳои 15 сола, 16 солабам бисёр мепурсанд, ки мехоҳем, ки духтарчамо куртаякҳои дарозакак бошад. Марҳамат, бемалол мана гирӣ, духтаракобам аҷоибот фасонаки хушрӯ рӯи хонаба. Бисёр мегӯянд, ки мо оилаҳои калон зиндагӣ мекунем шаҳри Россия ба, мехоҳем, ки духтаро хай камтар дарозак бошанд пешои хай падару додарошон ба. Барои ҳамин марҳамат, яъне размерако ҳаст, духтаракҳои ёшбам метавонед гирифта, яъне пошан, шута шута мепоштагӣ, яъне куртачаҳои хушрӯ. Иншоалло, рӯзҳои наздик рӯи хонаба бо куртачаҳои хелу намудаш мебиёд. Рӯйҳои хона поштан, бамбуковый, поплин, ҳамаш мебиёд роҳба, иншоалло. Барои ҳамин хостам иҳои распродажа кунаму камтар, яъне борои сабук кунем, ҷоҳои холӣ кунем барои борои нав. Беҳад рӯмолҳои фасон, сатрҳои фасон, ҳама намудаш иншоалло мебиёд рӯзҳои наздик бо дастгирии шумо, иншоалло. Бо иншоалло видео мекунем. Мана, ки ба ҳамин намудако лозим, марҳамат, бемалол имои ватсаби ман ба нависид, ман яъне ҷавоб медиҳам. Ҳама расцветкаҳо, ранг, размерҳо боли экран ба. Вақте ки менависед ватсаба, ҳамон чиза ман ба скриншот кара партоид, рангаша, размераша нависид. Барои он ки бисёриҳо ё сурата партоид, ё ки мепурсанд, ки вай чанд пул ҳамон куртатон. Рости гап, десид инҷо ба расцветкаҳо бисёр, ҳар як ин кали ман ба намистад. Барои ҳамин мехоҳам, ки аз шумо илтимос, скриншот кара, размераша нависта партоид, ҳатман ман ҷавоб медиҳам. Аллакай духтаракое ки медонанд, ки аман бор мегиранд, чӣ хел ман масалан ваҳо ки чӣ хел гум, ҳамашомо саволошомо ҷавоб медиҳам, ё ки мо хай шомо ба гап занӣ намебиёд, ё ки хел ҷавоб надода, хел ваям нест, масалан, характерам нест. Ҳамо ки як хел, худо ба шукр, хурсанд манам ман харидоро, ки беҳад занакҳои нағз, занакҳои мефаҳмидагӣ. Хай, бисёр ҳастиян, нофаҳмиҳоям мешаду, хай, яку бо беҳад бисёр занҳои нағз, миннатдорам ҳамашон, ки бисёр дуоҳои нағз мекунанд. Бисёр хай, бисёр бисёр шуносо пайдо кардем. Барои ҳамин ки ба чизе дар кор, фақат скриншот кара партоед. Мо дар шаҳри Новосибирск. Ман масалан ҳамон чизе ки гуфтагӣ одамро роҳӣ мекунам, масалан, ё 40 гӯян, размери 46 гӯян, ё 44, ё 42 гӯян, 40 ин хел ё дига цвет ин хел, масалан, ваям нест аст, характерам нест аст. Ё хай, масалан, шудагӣ, якду бор ошибка шудагӣ, рангҳои рӯмол, хай, ман яъне гуфта гузаштагӣ, хай, ку бисёр шавад, як бор дубор шудагӣ. Хай, барои ҳамин фақат мехоҳам аз шумо цветаш, размераш, яъне скриншот кара ман ба партоид, бемалол, яъне ман выбор кара шумо, баъд ҳамон чизи выбор карагитона гирифта, баъд равон мекунам. Барои ҳамин фақат илтимос, скриншот размере ки мепоштагии либосатон. Масалан, бисёриҳо мегӯянд, ки интернет магазин, интернет мо бовариҳомон ё ки шавҳаромон намемонанд, мо гирем, фиреб мехӯрем, гуфта мегӯянд. Хай ку, аввалаш Худованд, хай, моям мусулмон, моям мехоҳем, ки хай, як кас ба умед чиз мехарад, як кас ба умед расӣ ба кор мекунад, як кас хай мехоҳад, ки чизи дуруст гирифта пӯшад. Барои ҳамин ман ягон касе ягон бор ё фиребам накардам, ягон касе ё бораша роӣ накарда намондиам, ё ки ягон каса ё телефонаш ба пулша гирифта ҷавоб дода намондиам. Агар ман то ин рӯза ин корро мекардам, ман то ин чоқа, масалан, ютубанда ҳар бор видео намекардам. Барои ҳамин, духтаро, бехавотир, бемалол боротона заказ кунед. Монда, масалан, монанда фанду фиреб, найранг хело нест. Аввалаш Худованд, хай, Худованд ҳалолаш дода бошад. Барои ҳамин Мана бемалол мана заказ кунед. Беҳад духтаро хурсанд шуданд, беҳад модаро хурсанд мешаванд, ки хай духтарошон либос гирифта метиҳанд, сатр гирифта метиҳанд. Бисёриҳо, масалан, ҳамашон то Россия ба омадагӣ, оилавӣ Россия ба омадагӣ, Тоҷикистон одами ёки бор рой мекардагӣ нест аст, ёки одами гита меомадагӣ нест, ҳамон чизе ки ваҳо мехоҳанд. Барои ҳамин мехоҳанд интернет магазин заказ кунанд. Барои ҳамин бемалол, духтаро, заказ кунед, мо бемалол шартнома доставка равон мекунем. Ҳозир, рости гап, аз Тоҷикистон одамое ки мебиёд, аввал ҳама бори худама барам, бори яккаса намегирад. Барои ҳамин мана ҳамаш мусульманский либосо, духтаро. Инҷа ба ҳаст, мо сатракҳои распродажа кардем, духтаро, бамбуко ҳамаш 700 буд, 550 рубли кардем. Барои он ки бор новинкаҳо бисёр мешавад, хостам ҳамин расцветкаҳо якта нимта мондагиҳо распродажа, духтаро, 150 рубли қати, яъне ёру дӯстотон, дуконотон як гиритонга доставкаш бо шумо ба, масалан, арзонтар меғалтад. Аллакай 30 кас гирифтан, аллакай шумо ба як ҳисоби доставкашам бепул шуда шуд, барои он ки 150 рубли ҳар як сатр уже скидка шудагӣ. Марҳамат, духтаро, ки ба чизе дар кор, ки ба кадом намуд расцветка, ана рӯз ҳамаш распродажа, ки ба маъқулаша, мана бемалол скриншот кара, номерои имо, ватсаби ман ба партоед. Мо дар шаҳри Новосибирск доставка, яъне тамоми шаҳр ба рой мекунем. Боқӣ саломат бошед.